салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум наяпаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо як ахбороти нав пешниҳоди шумо мегардонем ва баъдан саволҳое ки равон кардагӣ бидем ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Ахбороти нави мо оиди дар вилояти Москва, яъне дар Федератсияи Россия шаҳри Москва усулҳои ба кор ҷалб намудани шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки Федератсияи Россия айни ҳол дар ҳолати норасоии коргаро қарор дорад ва аз ҳамин хотир муҳоҷирора мехоҳад ки бо усулҳои нав ба кор ва фаъолият кардан дар Москва ҷалб намояд. Бо мақсади ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор дар вилояти Москва қоидаҳои нав аз соли 2021 татбиқ карда мешавад. дар шаҳри Москва усули ҷалби шаҳрвандони хориҷӣ ба кор аз соли 2021 тағйир хоҳад ёфт. хабар медиҳад хадамоти матбуоти Сароюсати амнияти минтақавии вилояти Москва. қоидаҳои нав аз рӯи алгоритме ки ҳукумати Россия таҳия кардааст амал мекунанд. яъне ки ҳукумати Федератсияи Россия як алгоритми нав барои шаҳрвандони хориҷӣ таҳия кард. аз рӯи ҳамин алгоритм корҳошон аз иҷа пас фаъолият мекунанд. айни ҳол ташкилотҳое ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ талабгоранд бояд интиқоли муҳоҷирон, додани иҷозатномаҳо барои шуғли онҳо, бастани шартномаҳои меҳнатӣ, ташкили манзилу хӯрок, муоинаи тиббӣ пас аз будубош дар Русия, инчунин риояи қоидаҳои беморӣ таъмин кунанд. яъне ки боз дар ин усули наве ки барои кор ҷалб мекунанд шаҳрвандои хориҷиро ҳукумати Россия тасдиқ кардагӣ астае ки ҳар ташкилоте ки ҷалбкунида айни ҳол сару кор дорад бояд барои шаҳрвандои хориҷӣ интиқолшона ба кала бигирад ва додани иҷозатномаҳошона барои шуғли коришон ва бастани шартномаҳои меҳнатишон боз инчунин таъмин кунанд аз манзили хоб, яъне ҷойи зист ва хурду хӯроке ки онҳо истеъмол мекунанд ва боз бояд таъмин карда шавад аз муоинаҳои тиббӣ. ва барои амал кардан ин чизҳоеро ки мо номбар кардем ва барои масъул будан дар ҳамин корҳо Сароюсати амнияти минтақавӣ дар шаҳри Москва ба Вазорати рушди иҷтимоӣ барои иҷрои тадбирҳо дар минтақаи Москва масъуланд. яъне ки Сароюсати амнияти Москва барои чизҳое ки мо номбар кардем масъул ва вазифадор шудагие ки таҳти назорати худаш қарор бигирад ҳамин чизҳоеро ки мо номбар кардем ба муҳоҷирон таъмин карда шаванд. бародарони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед. Камол Наҷмиддинов нависад: чӣ ба рӯз то рӯз қимат шидесай билети Қазоқистон? ба мошин рафта мешавад Қазоқистон? мутаассифона айни ҳол марзҳо, яъне ки границаҳо кушода шудагӣ нестанд, вале хушбахтона парвозҳошон барқарор шудагӣ ҳастанд. бо Қазоқистон парвоз ба самолёт ҳаст, вале бо мошин айни ҳол рафта намешавад. Алик Мирзоев нависад: Сорбон салом алейкум. 10 рӯз пеш савол додум, та ҳозира ҷавобшан надидем. Илтимос як бор ақаллан хонена мира. бародари азиз, 10 рӯз пеш акмак ҳофта ёфта наметавонам мутаассифона саволитро. Баҳриддин Қодиров нависад: якай Сорбон хизмат кай сар мешавад? яъне даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ призви баҳорӣ аз 27-уми ҳамин моҳ оғоз мегардад. фармон мебирояд ва аллакай шурӯъ мешавад, яъне ки аз 27 то моҳи мая. Мубориз Мустафоев нависад: и гунгай чай саволи ҳеҷ када ответ намета, ё масташ кадай пули ютуб и кудака. ҳайвон саволат метан ҷавоб те бохта 4 та 1 наги. бародар, ма гунг бошам, значит ту ҳам кури ҳам кар. барое ки ма дар видео просто тупам хехап карда наистодагиам, значит ту ҳам кури ҳам кари ки нафаҳмидагӣ чиро.
али нависай: ассалому алайкум бародар, ман донишҷӯи хориҷии хитой ҳастам. Айни ҳол онлайн дарс хонда истодаем. Аз донишгоҳ справкаам гирифтам. Оё маро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд? тра ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд ва намебаранд. Шахсиятҳое ки бо сабаби беморӣ ба ҷойҳое ки таҳсил мекарданд сафар карда рафта натонистанд ва ё ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд, вале ба ӯҳо боис меояд ки аз ҷое ки таҳсил мекунанд як маълумотномаи донишҷӯӣ равоншон кунанд ба номшон. Як каси дигар нависад: салом акаи Сорбон, номи ман Малика. Акаҷон, падари ман гражданствои Россия ҳастам. Ман метавонам ба Россия равам. Илтимос камтар маълумот медодем. Пешакӣ раҳмат. Бале дар ҳолате ки падар ё ки модар шаҳрвандии Россияро доранд, фарзанд метавонад ки ба воситаи шаҳрвандии падар ё ки модараш ба Федератсияи Россия сафар кунад. Барои сафар кардан ба шумо ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандара копияш лозим мешавад. Шамсиддин нависад: салом Сорбон, и варианташ чӣ хелия? 11000 сомонӣ рафтестанд меган ку. 11000 сомон ё ки 15000 сомон шахсиятҳое ки метияну ва ба Россия мераванд, и ҳамаш ғайриқонуние. Яъне ки бародарои азиз, як чизи дигарам нагуфта намона, дар иҷа ҳозир чанд каси дигарам навистагӣ буд ки ягон посредник нестай ё ки ягон одам нестай ки пулаш битаему ба Федератсияи Россия моро бубарад. Аз инҷа бармеояд ки мову шумо худмон ана ҳамун коркунора ба пора омӯхта мекунем. Мо ки пора пешниҳод мекунем, баъдан вайҳо кори моро буд мекунанд. Лекин коримон ки буд шид, баъд мегӯем ки ай мо пора мегиранд ё ки қиматияю дигар чизҳо. Дар ҳолате ки 11000 сомон ё 15000 сомон аз шумо талаб мекунанд ё ки айма талаб мекунанд, бояд аз ин кор мо саркашӣ ва дасткашӣ кунем. Мо бояд пешниҳод накунем ин чиза. Барое ки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастад ки дар кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ шахсияте кашида мешавад ки ҳам пора метиҳад ва ҳам пора мегирад. Умуман бигирем, агар дар иҷа анаму порадиҳандарам бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Азизова нависад: салом акаҷон, саволи маро ҷавоб диҳед илтимос. Дар як оила ману акаям вайни билет дорем. Ҳардумон нигодни дорем. Боз акаи сеюмамро мебаранд, яъне ноҳияи Лахш. Мегӯяд акаи бошад дар Москав ҳаст. Мегӯяд ки агар писаратро наёрӣ, аз Москва 25000 ҷарима мекунем. Яъне ин дар асоси кадом қонун аст? Писар 18сола боло ихтиёри худ нест, мегӯянд қонуни наваш мегӯяд. Ака ҷавоб диҳед. Ягон ҳамун ҷаримабандӣ 25000 сомон дар қонун омадагӣ нестай ва ба шумо тавсия метавонам ки агар ҳар касе ки ба шумо ҳамин гуна сухан гуфт ё ки пул талаб кард барои фарзандтона аз Россия овардан, хуб мешавад ки ба мақомотҳои болоӣ муроҷиат кунем. Чунки дар як ҳолат шумо мақсад обязанед ки фарзандтона биёрем. Мисол мегирем, агар ба фарзанди шумо побиска меёранд ба хоната ва шумо дар ӯ даст мемонед, яъне имзо мемонед. Дар ҳолате ки шумо имзо монден, бояд бигирем биёрениш, барое ки шумо розигӣ додем. Дар ҳолате ки шумо дар ягон ҳуҷҷат имзо мондагӣ нестен, и ягон намуд ҷаримарам надорад. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволтонро бинависед ва дар канали Юрист TJ обуна шиданро фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.